Ассалому алайкум, бародарои азиз. Хуш омадем ба канали Осман Медиа ва бо дастгирии шумо ин канал, яъне канали ин хоҳарамон пеш меравад ва ай ҳамаи шумо дастгирӣ ва подписатсия ва поделитсияро интизорем. Ва бародарои азиз, дар комментария гапҳои қабеҳ назанед ва фикрҳои худтона нависен. Миннатдорам ки шумо моро дастгирӣ мекунед ва гуфтаниём бародарои азиз, дар акс шумо мебинед ки ҷавони зебо ва беҳтарин филмҳои тоҷикӣ мебарорад. Ин Баҳриддини Сабур аст ва боварӣ дорам ки шумо дастгирӣ мекунед ва беҳтарин филмҳо баровардааст. Як филме ки бароварда буд дар 2021 гуфтааст ки филми Санге ба гӯри Лайлӣ, ин филм ба наздикӣ мебарояд ва хеле ки шумо медонед, ин филм аллакай баромад моҳи январ ва 22 январ баромад ва то ҳол ин филм, яъне ки як рӯз шудааст ва ин филм аз 100,000 зиёд одам тамошо кардааст ва дар тренди ютуб ғалтидааст. Ва аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш мекунем ин видеоро лайк, подписатсия ва поделитсия кунед. Ва Баҳриддини Сабур яке аз продюсерони беҳтарин аз филмҳои тоҷикӣ мебарорад ва филмҳое ки мебарорад дар зиндагии одамон рӯҳ медиҳад ва тарбиявианд. Ва яке аз филмҳои наве ки пеш аз Санге ба гӯри Лайлӣ, пеш аз ин филмҳо бароварда буд, номаш бошад Қасри ғам аст ва ин сериал буд ва яъне ки чанд қисм дошт. Зиёда аз 1 миллион одам тамошо кардааст ин филмро. Ва ҳамаи мо медонем ки филмҳои беҳтарин танҳо дар канали Пешсаф ТВ аст, яъне ки канали Баҳриддини Сабур аст. ва миннатдории худро ба ҳар яки шумо мерасонам ки бо дастгирии шумо бародарони азиз, филмҳои тоҷикӣ, яъне ки филмҳои тоҷик, яъне мову шумо бар ин тоҷикҳо филмҳои беҳтарин тарбиявӣ мебароранд ва мо миннатдорем ки чунин филмҳо бисёртар шаваду ва яки халқи тоҷик филмҳои тарбиявиро тамошо кунанд. Ва бародарои азиз, ай ҳаматон хоҳиш мекунем ки лайк, подписатсияро ҳатман кунед ва дастгирии шумо пешравии канали мост. ва бародарои азиз, чанд моҳ пеш Баҳриддини Сабур як ролики каротки, яъне ки кӯтоҳ партофта буд, якчанд минут буд ва ин ролик тарбиявӣ буд ва номаш бошад Беэҳтиромии келин нисбати хусур ва хушдоман. Ва ин ролик бошад зиёда аз 1 миллион одам тамошо карданд. Ва агар бисёре аз шумо тамошо карда бошед дар ин ролик, яъне ин як тарбиявии бисёр келинҳо ҳамин хеланд ва беқадрии хусур ва хушдоманро медонанд ва ин ролик бошад барои тарбия, яъне ки ислоҳ шаванд. ва бародарои азиз, боқӣ сарбаланду обошед, дар паноҳи Худо бошед ва аз ҳаматон миннатдорем ки бо дастгирии шумо канали мо пеш меравад ва фикратонро ҳатман нависен ва хеле филмҳо, мисол
و شما پسند است در پایان همین ویدیو یعنی در کامنتاری نویسید و لایک رو دریغ ندانید.